ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба як саҳифаи наверо дар дунёи мошинҳо. имрӯз барои шумо навероро омода кардаем, ки дили ҳар як дӯстдори автотв ларза мекунад. ҳатто мошинҳои зебо, нархҳои дастрас ва муҳаббат ба техника, ҳамааш дар як ҷо. ин наворо то ба охир тамошо кунед. шояд маҳз имрӯз мошини орзуи дили шумо дар ҳамин ҷо бошад. касоне ки дар ҳамин канали мо нав омаданд, хоҳишмандем лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. агар шумо молики хона, мошин ё замин ҳастед ва ният доред онро ба фурӯш бароред, метавонед ба мо муроҷиат намоед. мо дар реклама ва ёфтани харидори муносиб кӯмак мекунем. дӯстон, ман имрӯз барои шумо чиро пешкаш мекунам? брусчаткао барои зебоии замонавӣ, барои ҳар як ҳавлии шумо. агар хоҳед ки шумо ҳавлитон ё ки роҳрав ё саҳни хонат намуди шина муосир ва ҷалбкунанда дошта бошад, пас бардор ҳамин интихоби брусчатка ин беҳтарин аст. барои зебо кардан устувор ба обу ҳавои гуногун тобоварай, ҳатто солҳои дароз ҳам хизмат мекунад. барои роҳрав, таваққуфгоҳ, гирди ҳавлӣ, ҳавз ё боғчаҳо беҳад мувофиқ аст. насбаш осон бардор, насби осон. нархҳо бесокулаш аз 45 то 50 сомонӣ, басокулаш бошад дӯстон аз 50 то 65 сомонӣ. сифати баланд, нархи дастрас ва интихоби васеъи рангҳо. суроғаки ҷой бардор. шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. соҳиби цех хади акай абдулло. рақами ватсап ва дасти акай овондагиам. метавонед ки шумо занг зада рафта аз хади ҳамин ака харидор кунед. дӯстон, мегзарем ба эълони якум. эълони якум чия? як дона Corolla 1 ки равон кардан. ман имрӯз тариқи навораш баҳри шумо пешкаш мекунам бардоро. солаш 2004. автомобил дар варзоб аст. айни ҳол аби мотораш 1.8 дӯстон. коробка бошад механика, газу бензин кор мекунад хилас. нархаш 73000 сомонӣ. ҳатман аз номи канали автотв агар шумо занг занед, боз ба шумо арзон мекунам. метабардоро рақамҳои дастӣ ва ҳам ватсаби якара мондагиам. метавонед ки шумо занг занед. ҳуҷҷатҳо ҳама омода кардагӣ. автомобил бе ягон камбудӣ, хулас мотор, коробка, ходои ҳамаш ҳаст. ҳуҷҷат дорад дӯстон. як сол дига ҳуҷҷат. рангаш сиёҳ. чӣ хеле ки шумо худтон дидесен. бардоро Corolla 1 солаш кӯҳна нест. 2004. як дастгаштагия. хулас ака ман савдо мекунам. рақамҳо охираш 7072 ватсап аст ва 0001 анайда бошад дастӣ. занг бизанем фақат харидори ҳаққӣ. ба эълони дуюм мегзарем дӯстон. дӯстдорони ваз 2115 зиёд буд, аз ҳамин сабаб пешкаштон кардам мошинора. ваз 2115 айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад. солаш на он қадар кӯҳна. 2003. 13000 сомонӣ нархи автомобил. газ ва бензин. мотораш бошад 1.6, коробка механика дӯстон. рақамон 137 39 77 78 ватсап ва ҳам дасти яка. хулас автомобил дар нарх навош дар состоянии худаш ҷавобгӯ. харидор аз наздик омада як исӯса ҳайк намега маъқул шава, боз муомила мекунем. ҳатман дар масъалаи ҳуҷҷатош боз як бор дига бипурсем дӯстон. эълони сеюм чие бардоро? бози пешкаштон мекунем, шояд ки хандавар бошад ва шояд баъзе инсонат ҳамин чиз даркорӣ. фурӯши гӯсфандҳо дар райони Шамсиддин Шоҳин, дар Шуробод, ҷамоати Дашти Ҷум. ҳамагӣ 25 дона. 10 дона модинаи калон дорад ва 9 та наринаи калон. 6 то бараи модинаи дигар дорад. ҷамъ ҳамаша агар ҳисоб кунем бардоро обши 25 дона мешавад. рақамҳои дастӣ ватсап аммо надора бардоро. 3 то 0 бо 024 161. телефони дастӣ ака ва 985 666 769. анайдан бардоро телефони дастӣ. ватсап нест, фақат тариқи телефон занг мезанем бардоро. 11 та калонаш 2700 сомонӣ.
без доставка. 8 бараи нарина ва 6 бараи нархушон 2300 бе доставка. боз муомила дорад. агар харидори аниқ бошад, ҳамааша дар як ҷойагӣ агар бихарад, як донаи дигараш падарка. хулас шербача туй дорӣ, 10 гӯсфандавагӣ туйд мегзарем иншоалло. балони чорум мегзарем. ваз 2106 ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 06 имрӯза амон. солаш 1996. рангаш сафед, бензини холӣ, объем мотораш 1.5 дӯстон. танҳо бензин, газ нест. дар кузови седан, яъне коробка бошад механика. дарони автомобил хитон бардоро тамошо кунед. рақамо 006 55 59 88 ватсап яка ва ҳамдастӣ. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора мегад. пола барод заводид мешавад, яъне учёт баровардагӣ. фақат мешини ҳай мекунӣ. тамом. ягон кори дигар надорад. ба элони панҷум мегзарем. бардоро ки 06 да ҳавас дорем. хулас дӯстдорои 06 солаш 1983 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. мошинчаи молодёжни. краскаш ҳамаша чутка навка агай. фикр мекунем ки да нархидаш каме гарон, аммо бардоро фикр ақидаи хитона ҳатман дар комментария дар бораи ҳамин автомобил хоҳишмандам банависенен. 25 000 оё ҳамин меарзад ё не? холи бензин, кузов седан, объем мотораш 1.6 оддӣ. коробка механика. рақамҳо ҳам ватсап ва ҳам дастӣ марҳамат метавонед ки занг бизанед. нужна бабки мега акамон, яъне ки маблағ дар кор, аз ҳамин сабаб мефурӯшем. марҳамат кунед, каси харидори ҳаққӣ аст. ба элони шашум мегзарем дӯстон. Lexus LS серияс дӯстон, ки солаш 2008 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархаш бошад 77 000 сомонӣ. салона чихел ки хитон десе бардоро кожа тайёр тоза, яъне мегири фақат ҳай мекунӣ. айта ҳами қачис мемона шербача. дар Душанбе 77 мега. танҳо бензин дар кузови седан. мотораш фикр мекунем ки камтара калонтар. камтар не конкретни калона. 4.6. хуб, коробкаш бошад автомат. рақамҳои ватсап ва ҳамдастӣ яка. хулас харидора занг бизанед, касе ки Lexus да ҳавас доред. чорни свет, як дона дигар танировкаш мекунӣ. тамом. ба элони ҳафтум мегзарем. дӯстдорони ваз 2114 ҳаминҷо бошад, агар тамошо кунед. хулас айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. автомобил 15 000 нархи мошин меган, яъне газ бензин кор мекунад. объем мотори 1.5. коробка бошад механика. рақамо 902 99 15 50 ватсап яка ва ҳамдастӣ. дар кузови хеҷибека бардоро. Ниокен. хаду қомати мошина. ҳолатша состояниша хитон баҳо бутен. мошинча тоза сафеди хушрӯ. агар любители ваз 2114 бошӣ, шояд камера бардор гирифта худут боз танировкаш кунӣ. мақсад дар ин шаҳрда беҳад зебо метавад. ба элони ҳаштум мегзарем. як тайга 09 сирх бардоро. дар шаҳри Душанбе. объем мотори 1.6 бо гази холӣ. солаш 1997. 18 000 сомонӣ нархи автомобила гуфтаста якамон. коробкаш бошад механика. хуб, танаш мисли шиша. рақам 909 45 93 93 ватсап яка ва ҳамдастӣ. дӯстон бинед, солона боз плюс ҳамаи ин ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. дарои пеш электропакет, мултирул хати хуб кор мекунад. харидори аниқ мега агар занг бизана боз ячи муомила мекунем хатиш. ба ноҳум эълон мегзарем дӯстон. боз як тайгар 09 ки дар Душанбе инам соли 2003 танировкача кардагӣ чотка мошин гуфтем одам ки ба қача 13500 сомонӣ нархи автомобил. бензин плюс газ, объем мотори 1.6, коробка бошад механика. шаки хитон дидестем бардоро. ана рақамо 781 01 44 44 ватсап яка ва ҳам дастӣ.
марҳамат занг зада муроҷиат кинед. Сирош набояд буфурӯшш мега. Пол оборот мошин кор мекунад. Хулос ходовой, кузов, салон, музика, динамо ҳамаш мошини 100%. хоҳишмандем касоне ки аз канали Авто ТВ тамошо дорен, фақат харидоро занг бизанед. касе харидор нест, ҳамшо натаяне. ба 10 миллион мегзарем дӯстон. ваз 2107. айни ҳол дар душанбе солаш 1996 ана ки тамошо кунед мошина хитон ба чашми сар бардоро баҳо битен. танҳо бензин дар кузов седан, моторш вапше кам расход боз. плюс ҳамаи ин мошинча тоза, краскаи мошини кайги якамон. аби моторш 06 ҳатто ягам нест. коробка механика. рақамо 920 5805 ватсап яка ва ҳамдастӣ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаша камо мега айхичаи раҳатнояне. 4 донаи дигар балони нав, аккумулятори нав. савода фақат дар назди автомобил. марҳамат, касе ки 07 ҳавас дорад, мошини молодёжни бигирен. яне байлони 11 мегзарем дӯстон. 2110 яктага аз 2110 ира солш бошад 2005. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ айни ҳол қарор дорад автомобил. мо бардоро нархаш 12000 сомонӣ. танҳо бензин, газ аралаш кардагӣ нестай. ана мотори гида бардоро акихтон баҳо битен. ҳамаи автомобило агар газ бензин аралаш кунем, агар мақсад иваз кунем, мотор назар ба танҳо бензин тезтарак, яъне ки ҷазир мешавад. танҳо бензин аст. аби моторш 1.5 дар кузов седан, коробка бошад механика. рақамо 200 01 1565 ватсап ва ҳамдасти яка. 4 та балони нав, аккумулятори нав, аммо ки ҳуҷҷат надорам мега камон. автомобила мегири як ҳуҷҷат тамом. байлони 12 мегзарем. ваз 2106. айни ҳол дар Гулистон аст. дар қайроқу миёне бинед чихе ки хафшапш каги якамон моика мақсад. дар Гулистон аст. солаш 2001 06 нархаш 13000 сомонӣ. танҳо газ. кузов бошад седан, аби мотор 1.5, коробка бошад механика. бардоро чихе ки дар аввали навор ба шумо гуфтам, яъне ки мошинҳои арзонтар бари шумо пешкаш мекунем. на марҳамат, агар ҳамин мошин махлутон бошад, занг зада аз наздик рафта як ваҷдане кунед исуса. табъи дилтон агар бағалта, ҳамин мошине ки одама бабара биёра бардоро, хулас беҳтарин мошина. байлони 13 мегзарем дӯстон. як дона дигар тамғаи автомобили Opel Astra F ки солиш 1997 айни ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. танҳо бензин, газ зайгӣ нест мега умуман. аби мотори 1.6, коробка бошад механика. рақамо 981 001453 ватсап яка ва ҳамдастӣ. ҳуҷҷат 4-5 моҳи дигар мондагия мега. алиш намеша, утилизатсия дорад дӯстон. марҳамат, рақамҳои охираш 1453 да занг бизанед фақат харидоро аз номи канали Авто ТВ. дӯстони азиз, агар навор писанд омада бошад, ҳатман лайк монед ва обуна шавед, то аз наворҳои нав бохабар шавед дӯстон. ва агар дорои мошин, хона, замин хоҳед барои саводо, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед. навори моро тамошо карда аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда, паноҳтон ба худо дӯстон.